Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имшаб турнири UFC 279 бо иштироки Ҳамзат Чимаев, Тони Фергюсон, Нейт Диаз ва дигар ҷангварҳои машҳур баргузор мегардад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед ва ҳамчунин суханҳои ҷангварҳоро дар вақти муҳорибаи рӯбарӯ бо забони тоҷикӣ пешкашатон мекунем. барои дастгирӣ ва пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабовариро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо дар мошинҳои нав ба граница бурда меоранд ва ҳамаи мошинҳои ин бародаро мошинҳои нав ва мошинҳои чородамаи комфортни аст ки ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон. оғоз мекунем аз суханҳои ҷангваро дар муҳорибаи рӯбарӯ. ма бо Кевин Холланд хонумон ва ҷанобон. Кевин, корҳои хеле аҷиб шуд. дар пушти парда байни шумо муноқиша шуд ва акнун шумо муҳориба дорем. фикрҳои худро баён кун ки чӣ гап шуд. гӯш кун, ҳамаи коре ки мешавад ба хубӣ аст. онҳо худашонро гангстер меноманд, аммо онҳоро пеш аз сабти навор макияж мекунанд. Кевин, ба фикри ту ин муҳориба барои ту хубтар аст? албатта ки не, аммо хеле ҷанги шавқовар мешавад. барор ба ту ҷаноб, пагоҳ вомехӯрем. Кевин Холланд хонумон ва ҷанобон. инак бо ман Ҳамзат Чимаев. Ҳамзат, пеш аз ҳама оиди вазнкамкунии ту пурсидан мехоҳам. барои чӣ ту ин қадар вазн зиёдро кам карда натавонистӣ? онҳо намонданд ки ман вазни худро кам кунам. эй, ман аз Чеченистонам, даҳонатонро пӯшен. ман ин одами шуморо мешиканам. чӣ гунае ки ман ӯро дар пушти парда шикастам? оиди иваз шудани рақиб аз Нейт Диаз ба Кевин Холланд аз сабаби вазн накардан чӣ гуфта метавонӣ? барои ман фарқ надорад. ман ба ин ҷо барои ҳамаро шикастан ва дан омадагиам. акнун ман дар ин ҷо сар дорам. барор ба ту дар муҳорибаи пагоҳӣ. Ҳамзат Чимаев хонумон ва ҷанобон. бо ман Тони Фергюсон. Тони, кори хеле аҷиб рух дод. фикрҳои худро барои дар муҳорибаи асосӣ баромад кардан баён кун ва гӯй ки муҳорибаи шумо чӣ гуна мегзарад. эй, попкорнҳои худро омода кунед, чунки пагоҳ муҳорибаи шавқовар шуморо интизор аст. барор ба шумо ҷаноб, бесаброна интизорам. Тони Фергюсон хонумон ва ҷанобон. акнун бо мо Нейт Диаз дӯстон. Нейт, корҳои хеле аҷиб рух дод то муҳорибаи шумо. фикрҳои худро баён кун ва гӯй ки барои чӣ ин гуна корҳо рух дод. мо чанд сол пеш бояд ки бо Тони меҷангидем. ҳабиб аз Тони тарсид. чӣ гунае ки ин тарсончак аз ман тарсид. шаби гузашта мо дар пушти майдон ӯро задем ва акнун ӯ вазн карда натавонист. акнун ту медонӣ ки гангстери ҳақиқӣ аз иёлот штатаи Калифорния аст, тарсончак. Нейт Диаз хонумон ва ҷанобон. дӯстон, хотиррасон мекунем ки турнир имшаб, аниқтара шаби 10 ба 11 сентябр аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. мо дар телеграм канали худ Паҳлавон TJ ссилкаи пахши мустақими бепули ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед ки даромада тамоман бепул ин турнирро тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описани видео. ва боз 5 муҳорибаи асосии турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад ва онҳо пахши мустақими худро аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе сар медиҳанд ва шумо метавонед ки муҳорибаҳои асосии турнирро дар телефон, компютер ва телевизорҳои худ тамоман бепул дар телеканали Матч ТВ тамошо кунед. ссилкаи телеканали Матч ТВ-ро низ дар телеграм канали мо Паҳлавон TJ пайдо карда метавонед.
ва боз мо муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеграм-канали худ баъди ба анҷом расидани турнир мегузорем ва шахсоне ки пахши мустақимро тамошо карда наметонанд метавонанд рӯзона ин муҳорибаҳоро дар телеграм-канали мо паҳлавон теҷа тамошо кунед. дӯстон, ҳозир боша метавонед прогнозҳои худро оиди муҳорибаи Тони зидди Нейт ва муҳорибаи Ҳамзат зидди Кевин дар комментария нависен ва баъди турнир мебинем ки прогнозе ки дуруст баромад. То боздид хонободу сарбаланд бошед.